имрӯз аввалин рӯзи кушодашавӣ истироҳатгоҳи Насими Кӯҳсор мебошад, ки гурӯҳи эҷодии барномаи мо айни замон дар ин истироҳатгоҳ қарор дорем ва рафти баргузории ин чорабиниро барои шумо ба навор мегирем. дар рӯзи кушодашавии истироҳатгоҳи Насими Кӯҳсор, ки дар ноҳияи Варзоб ҷойгир аст, масъулини соҳа зимни суханронии худ ба иштирокдорону фароғаткунандагони басти аввали он иброз намуданд, ки имрӯз дар истироҳатгоҳи Насими Кӯҳсор бо дастгирии ҳукумати кишвар тамоми имконоти истироҳатию фароғатӣ шароити мусоид ба таври назаррас фароҳам оварда шудааст. Аз ин хотир дар ин давра мураббиёну таълимгирандагон метавонанд, ки бо истифода аз имконоти мавҷуда вақти худро дар ин истироҳатгоҳ сипарӣ намоянд. Ба гуфтаи масъулини соҳа, феълан дар истироҳатгоҳи Насими Кӯҳсор наврасону кӯдакони зиёде аз тамоми манотиқи гуногуни мамлакат ба истироҳату фароғат ҷалб карда шудаанд, ки дар миёни онҳо хонандагони литсей, интернатҳо, наврасону кӯдакони ятиму бепарастор мебошад. айни ҳол мо дар истироҳатгоҳи Насими Кӯҳсор, ки дар минтақаи Варзоб ҷойгир аст, истироҳат карда истодаем. Ман бори аввал дар ин истироҳатгоҳ истироҳат карда истодаам. Мо дар ин истироҳатгоҳ хеле хуб истироҳат карда истодаем. Аз ҷумла ба бозиҳои футбол, волейбол, тенниси рӯи миз ва ғайраҳо машғулем. Бар ҷавоби ин ҳама ғамхориҳои падаронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мактаби миёнаро бо баҳои хубу аъло хатм карда ба донишкадаҳои олӣ дохил шуда, баъд аз хатм кардан ба ватани худ содиқона хизмат менамоем. истироҳатгоҳи берун аз шаҳри Насими Кӯҳсор воқеъ дар ноҳияи Варзоб ба фаъолият оғоз намудааст. дар басти якуми он зиёда аз 100 нафар кӯдакону наврасони ноҳияҳои Балҷувон, ноҳияи Лахш, шаҳри Роғун, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Турсунзода ба истироҳат ва солимгардонӣ фаро гирифта шудаанд. дар ин хусус ба мо масъулини соҳа зимни ба наворгирӣ маълумот доданд. ба иттилои масъулини соҳа, дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳри Насими Кӯҳсор дар мавсими имсола барои фарогирии 100 нафар кӯдаку наврас шароити зарурӣ муҳайё гардидааст. дар басти якуми истироҳатгоҳ дар баробари хонандагони муассисаҳои таълимӣ инчунин қариб 40 нафар тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳои шаҳру навоҳии кишвар низ ба истироҳату солимгардонӣ фаро гирифта шудаанд. ба истироҳатгоҳ пеш аз ҳама кӯдакони ятиму бепарастор, кӯдакони аз оилаҳои ниёзманд, инчунин хонандагони фаъол, ғолибони олимпиадаҳо, озмун ва мусобиқаҳои гуногуни ҷумҳуриявию шаҳрӣ аз муассисаҳои таълимии ноҳияҳои кишвар сафарбар карда шудаанд. сину соли кӯдакони фарогирифташуда аз 7 то 14 сола муайян шудааст. дар асоси қарори ҳукумати мамлакат дар истироҳатгоҳи Насими Кӯҳсор барои кӯдакон тамоми шароити зарурӣ аз ҷумла барномаҳои фарҳангӣ, варзишӣ, маърифатӣ ва тарбиявӣ муҳайё гардида онҳо метавонанд дар муҳити солим ва бехатар истироҳат намуда вақти худро самарабахш гузаронанд. тавре дар суҳбат ба мо масъулини соҳа иброз доштанд, истироҳати кӯдакону наврасон дар ҳар як баст 10 рӯзи ройгонро ташкил медиҳад. мақсад аз он ҷалби кӯдакону наврасон ба сайёҳӣ, солимгардонӣ ва тарбияи ватандӯстиву завқи зебоипарастӣ мебошад. дар соли 2026 дар назди 47 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт хонандагони шаҳри Душанбе ба истироҳату фароғат фаро гирифта шудаанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе майдончаҳои солимгардонӣ фаъолият доранд. ёдрас менамоем, ки дар баробари истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ дар назди муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии кишвар майдончаҳои солимгардонӣ ва тандурустӣ фаъолият мекунанд. онҳо бо мақсади таҳкими саломатӣ, рушди ҷисмонӣ ва ташкили босамари вақти холии наврасон дар давоми таътили тобистона мунтаззам чорабиниҳои гуногуни варзишӣ ва фарҳангиро роҳандозӣ менамоянд. дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи Шоҳмансур майдончаҳои солимгардонӣ ва тандурустӣ бароҳмонда шуда ба истироҳаткунандагон, махсусан ба хонандагон, мусобиқаҳои варзишӣ ва маърифатӣ ташкил карда шуда дар он хонандагон фаъолона иштирок намуданд.
маҳфили шеъру сурудхонӣ ва саволу ҷавоб дар мавзӯъҳои ватандӯстию хештаншиносӣ, маълумот дар бораи ҷумҳурии Тоҷикистон, кишварҳои дунё, истеъдодҳои ниҳонӣ ширкаткунандагонро нишон дода тавонист. طبق قرار رئیس شهر دوشنبه در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی شهر دوشنبه میدانچه سالمگردانی تشکیل شده است که یکی از آن میدانچه‌های سالمگردانی در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه می باشد. چه خیلی که شما وارد مؤسسه شدید، خوانندگان باید روح تازه با یک تب بالیده در این میدانچه سالمگردانی استراحت میکنند. مشغولیت های به نهایت برای کودکان منفعت آور می باشد. خواندن افسانه ها، آبازی کردن، استراحت کردن، کتاب خواندن و با هر یک بازی های شوق‌آور و ذوق‌آور از روی نقشه هایی که مربیه ها ترتیب دادند خوانندگان مشغول می شوند. امروز مثلا تمام امکانیت ها برای کودکان یعنی برای نسل های آینده فراهم آورده شده است. من شخصا همچون راهبر، آموزگار، مربی میانه‌داری خودم را به پیشوای معظم ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی امام علی رحمان و رئیس محترم شهر دوشنبه رستم امام علی میرسونم که امروز برای کودکان تاجیک اینقدر شرایط‌های به نهایت اینوواسیونی، به نهایت شرایط‌های زمانوی فراهم آوردند. ما در هر دوره 40 نفری کودکانی که مثلا کم بی‌زایت هستند، عائله‌های کم بی‌زایت هستند، کودکای نیازمند، کودکایی که با بهای اعلی می‌خوانند به میدانچه سالمگردانی فرا گرفته‌ایم. бояд гуфт ки дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ дар ноҳияи шоҳмансур баъди гузаронидани варзиши пагоҳи рӯзӣ тибқи реҷаи корӣ хонандагон ба дарсҳои омӯзишӣ фарогирифта мешаванд. истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ дар ин давра ҳамчун истироҳатгоҳҳои омӯзишӣ бо фароҳам овардани шароити муосир, муҳити солим, бехатар, пур аз меҳру муҳаббат, эҳтиром ва ғамхорӣ нисбат ба хонандагону таълимгирандагон дар ин ҷода дида мешавад. ҳамасола дар назди фароғатгоҳи тобистонаи берунашарии зимчуруд ва дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шоҳмансур истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон ташкил карда мешавад. дар соли ҷорӣ мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори раиси шаҳри Душанбе рақами 91 аз 15 апрели соли 2026, қарори ноҳияи шоҳмансур рақами 57 аз 15 майи соли 2026 истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон дар ноҳияи шоҳмансур ташкил карда шуд. имсол дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 4, 21, 23, 29 рақами муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 35, 36, 48, 102 ва 103 дар маҷмӯъ дар 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ташкил карда шуд. дар ҳар як баст дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, дар истироҳатгоҳи тобистонаи назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҳар як баст 40 нафари кӯдакон, дар маҷмӯъ 1440 нафар ва дар истироҳатгоҳи тобистонаи берунашарии зимчуруд дар ҳар як баст 250 нафар кӯдакон, 30 нафар кормандони омӯзгорию техникӣ ба таълиму тарбияи кӯдакон машғул мешаванд. дар ҳар як баст 20 нафари кӯдаконро мо аз муассисаҳои мактаб интернатҳои шаҳри Душанбе ба фароғатгоҳи зимчуруд фаро мегирем. мо асосан ба истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон кӯдаконро ҷалб мекунем ки пеш аз ҳама бо баҳои хубу аъло таҳсил мекунанд, тартибу интизоми хуб доранд, дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок мекунанд. ғайр аз ин мо ба ҳамин истироҳатгоҳи тобистонаи зимчуруд кӯдакони ятим ки дар маҷмӯъ онҳо 21 нафарро ташкил мекунанд.
дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ барои кӯдакон тамоми шароити зарурӣ аз ҷумла барномаҳои фарҳангӣ, варзишӣ, маърифатӣ ва тарбиявӣ ба таври назаррас муҳайё гардида онҳо дар муҳити солим ва бехатар истироҳати худро дар ин давра мегзаронанд. бояд кӯдакон ба истироҳату фароғат ҷалб карда шаванд. зиёда аз 40 нафар кӯдакони ним ятим ва кӯдакон аз оилаҳои камбизоат ҷалб карда шудаанд. дар истироҳатгоҳи тобистонаи зимчуруд ки дар 4 баст ташкил карда мешавад, басти якум аз 11 июн, басти дуюм аз 25 июн, басти сеюм аз 9 июл оғоз гардид, ки ҳоло дар ҳам муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар истироҳатгоҳи тобистонаи назди мактабӣ ва ҳам дар истироҳатгоҳи тобистонаи зимчуруд басти сеюм идома дорад. ҳам дар муассисаҳои таълимӣ, яъне дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ шароити хуб муайё карда шудааст. дар он ҷо китобхонаҳо фаъолият карда истодаанд, омӯзгорон, майдончаҳои варзишӣ дар назди муассисаҳо ҳастанд, ки дар онҳо кӯдакон бо ҳамин бозиҳои гуногун, бо чорабиҳои гуногуни варзишӣ, фарҳангӣ, бадеӣ ҷалб карда мешаванд. ғайр аз ин қайд кардан ба маврид аст, ки дар истироҳатгоҳи тобистонаи берунашаҳрии зимчуруд, ки воқеъ дар деҳаи зимчуруди ноҳияи Варзоб ҷойгир аст, мо ба ғайр аз мураббиён ва ёрдамчиёни онҳо, омӯзгорони фанҳои варзиш, ёрдамчии омӯзгори шиновар, яъне барои омӯзиш кардани кӯдакон, ғайр аз ин омӯзгорони фанни компютер, технологияи информатсионӣ ва китобхона фаъолият мекунанд, ки барои мутолиаи кӯдаконе ки шавқу ҳаваси китоб хондан доранд, китобхонаи мо дар зимчуруд бо зиёда аз 5000 китобҳои бадеӣ таъмин карда шудааст, ки кӯдакон онҳоро низ истифода мекунанд. ҳамарӯза бегоҳӣ баъд аз хӯроки шом кӯдакон дар майдончаи фарҳангӣ дорем, ки дар он ҷо барномаҳои консертӣ ташкил мекунанд, чорабинои гуногуни фарҳангӣ ташкил мекунанд ва умуман фароғатгоҳи тобистонаи зимчуруд хеле аҷоиб ва шавқовар мегзарад. дар давраи таътил кӯдакону наврасон бояд реҷаи муайян ва барномарезишуда дошта бошанд, зеро онҳо тамоми сол ба реҷаи қатъии рӯз одат карданд. агар кӯдак давоми таътил вақти холиро барномарезӣ накунад, аз моҳи сентябр дубора ба мактаб одат карданаш душвор мешавад, мегӯянд мутахассисони соҳа. ҳамчунин бачаҳо як муддат аз волидайн бояд дур бошанд, то мустақил буданро омӯзанд, афзуд ҳамсӯҳбати мо. фароҳам овардани шароити мусоид барои истироҳат, солимгардонӣ ва рушди ҳамаҷонибаи кӯдакону наврасон яке аз самтҳои муҳим дар ин самт дониста мешавад. Я люблю этот лагерь. Мы проводим в каждой смене здесь 12 дней. И я люблю этот лагерь. Здесь мы находим много подруг, друзей и многих знакомых. Здесь прекрасные учителя и учительницы. Здесь лучшие люди. Мы здесь учимся, рисуем, учимся русскому языку, английскому, таджикскому и математике. лагер макони дӯстӣ роҳи хушбахтӣ. мо ҳама як оила пур аз меҳру самимӣ. дар ин ҷо дӯстӣ, меҳру вафо меомӯзем, бо дилу ҷон меҳнату дониш меандӯзем. тибқи маълумоти масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи фирдавсӣ, дар ноҳияи фирдавсӣ бо ҷалби 2400 нафар дар 4 баст кӯдакону наврасон дар майдончаҳои истироҳативу солимгардонӣ назди муассисаҳои таълимӣ ба истироҳату фароғат ҷалб карда шудаанд.
ба истироҳатгоҳ пеш аз ҳама кӯдакони ятиму бепаростор, кӯдакон аз оилаҳои эҳтиёҷманд, инчунин хонандагони фаъол ҷалб карда шудаанд. Бо мақсади таҳкими саломатии кӯдакон, ташкили истироҳат ва фароғати шавқовар дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Фирдавсӣ шароити мусоид фароҳам оварда шуда, машғулиятҳои варзишию солимгардонӣ, обозӣ дар ҳавзҳо, бозиҳои расмкашӣ, чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва дигар фаъолиятҳои инкишофдиҳанда мунтаззам баргузор мегарданд. Раванди истироҳати хонандагон зери таваҷҷӯҳ ва назорати доимии масъулини марбута қарор дорад. имрӯз дар Тоҷикистон воқеан ҳам бо дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таълиму тарбияи насли наврас, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии онҳо тадбирҳои муҳим амалӣ гардидааст. дар 10 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ имрӯзҳо дар басти дуюм дар ҳар як муассиса зиёда аз 40 нафар хонандагони ятим, нимятим, камбизоат дар ин 10 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Фирдавсӣ фаро гирифта шудааст. дар давраҳои аввал омӯзиши мураббияҳо, сармураббияҳо дар муассиса ташкил ва гузаронда шуда буданд. барои омода кардани онҳо ва фаро гирифтани хонандагон пешакӣ рӯи хати ин гуна хонандагон ба тартиб дароварда шуда буд. дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки аз рақами 5, 14, 30, мактаби 45, 49, 72, 77, 78, 124, 129 дар ҳамаи ин муассисаҳо дар басти дуюм хонандагон тибқи нақша фаро гирифта шуда, истироҳати тобистонаи кӯдакони ба гӯем ки ятиму нимятим ва камбизоат фаро гирифта шуда истироҳат карда истоданд. дар истироҳатгоҳҳо пеш аз ҳама майдончаҳои спортӣ, ҷойҳои бозиҳои оббозии кӯдакон, дар ошхонаҳои муассисаҳо кӯдакон хӯрокҳои пагоҳирӯзӣ ва нисфирӯзӣ омода карда шуда ва онҳо хело аз ин хӯрокҳои болаззате ки ба онҳо пешниҳод мекунанд, яъне ки истифода мебаранд. мақсади асосии истироҳатгоҳҳои тобистонаи кӯдакон ин аз сари нав омӯзондани дарсҳои математикаи забону дигар нест. мақсади асосии истироҳатгоҳи тобистона ин аз он иборат аст ки кӯдакон бо бозиҳои шавқовар, бо саволу ҷавоб, гузарондани викторинаҳо, бозиҳои спортӣ ва дигар машғулиятҳо омода бошанд ва саломатии худашонро барқарор кунанд. кормандони муассисаҳои истироҳатгоҳҳои фароғатӣ рисолати муқаддаси тарбияи насли ояндасозро ба зимма доранд. аз ин рӯ ҳар як сухани нек, ҳар як дарси тарбиявӣ ва ҳар як лаҳзаҳои ғамхорӣ метавонанд дар рушди маънавӣ ва зеҳнии кӯдак нақши муҳим гузорад. мураббиёну кормандони истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ мегӯянд ки вазифаи мост ки дар қалби кӯдакон ҳисси ватандӯстӣ, инсонпарварӣ, меҳнатдӯстӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва муҳаббат ба ватанро парвариш диҳем. дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 ноҳияи Фирдавсӣ истироҳатгоҳи назди муассисавӣ бо номи Табассум ташкил карда шудааст ки дар як бас 40 нафар хонанда ба истироҳат фаро гирифта шудааст. дар муассиса реҷаи рӯзи кори истироҳатгоҳ ташкил карда шудааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 ноҳияи Фирдавсӣ шароитҳо дар сатҳи олӣ баро монда шудааст. тамоми шароитҳо муҳайё аст. аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ бо хӯрок таъмин карда шудааст. барои ҳар як кӯдак маблағгузорӣ аз тарафи мақомоти ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ҷудо карда шудааст. ҳамасола дар Тоҷикистон бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон тадбирҳои зарурӣ
андешида мешаванд. Дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи фирдавсӣ майдончаҳои солимгардонӣ ва тандурустӣ дар сатҳи назар аст. роҳандозӣ гардида дар он хонандагон аз ҳудуди ноҳияи мазкур ба истироҳату фароғат ҷалб шудаанд. дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ таваҷҷӯҳи асосӣ ба он равона шудааст ки кӯдакони ятим бепарастор ва наврасон аз оилаҳои ниёзманд бо рохатҳои ройгон ё имтиёзнок ба истироҳат фаро гирифта шаванд. با قرار رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در مؤسسه ما استراحت کنندگان خوانندگان 40 نفر خواننده اشتراک دارند و دو گروه تشکیل کرده ایم. یکی آفتابک دیگر ماهتابک با نام استقلال. در مؤسسه ما بهترین شرایط ها به خوانندگان مهیا شده است. خوانندگان با طعام های گرم و هر گونه بازی های شوق‌آور تشکیل کرده گذرانده ایستاده ایم. بحث دومی استراحت کنندگان گروه ما یعنی خوانندگان ما به اتمام رسید. خوانندگان را بهترین مربی‌ها درس می‌دهند، با هر گونه بازی‌های شوق‌آور طبع آنها را بالیده می‌گردانند. کوشش باوری داریم که خوانندگان ما در بسط سیوم هم فعالانه اشتراک می‌کنند. استراحتگاه باید خواننده را جلب کردن در کار که وای خواننده با هر گونه بازی‌ها، با هر گونه افسانه‌ها، با بازی‌های شوق‌آور ما آنها را روح بلند کردیم، جلب کردیم. خوانندگان راضی هستند، با طبع بالیده هر روز آنها را گسیل میکنیم و باوری داریم که خوانندگان ما در دور سیوم هم چنین فعال اشتراک میکنند. مکتب ما نیز با تشکیل نمودن لاگر استراحتی برای خوانندگان مؤسسه تشکیل کرده شده است. در майдончаи солимгардонӣ назди мактаби майсуна барои роҳатбахшу шавқовар гузашт истироҳати хонандагон чунин нақшаву чорабиниҳо пешниҳод карда шудааст. хондани китобҳои бадеӣ, нақлу ривоятҳо, афсонаҳо, қироатҳои шеъру суруду таронаҳо, расм кашид барои истироҳаткунандагон ду маҳал хӯроки гарм. як рӯзи реҷаи рӯзи мо оғоз мегардад аз саҳар барвақт пешвоз гирифтани истироҳаткунандагон ба майдонча ва варзиши пагоҳрӯзӣ, баъд аз он хӯроки пагоҳрӯзӣ ва баъд хонандагон бо машғулиятҳои дар нақша буда машғул мегарданд. мушоҳидаҳои мо нишон дод ки дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ва назди мактабӣ дар ин давра истироҳату фароғати хонандагон ба пуррагӣ таъмин шудааст ва дар сатҳи баланд машғулиятҳои омӯзишӣ барои боло бурдани сатҳи маърифат ва зеҳни хонандагон тадбирҳои муҳим роҳандозӣ гардида кӯдакону наврасон бо тамоми шароити лозимӣ истироҳати худро сипарӣ менамоянд. тибқи маълумоти масъулини соҳа барои истироҳаткунандагон дар ин давра тамоми шароити имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. барномаи навбатии маориф ва замон инҷо ба анҷом мерасад. то нашрҳои дигар саломату комёб бошед.